дигар саволе ки дар ин ҷа ҳаст, ҳукми залоқ чӣ аст? залоқ, бародарои азиз, яъне ман вақте ки мошин харӣ мерам ё аз як одам як чизеро харидорӣ мекунам, пешакӣ залоқ метавам. $100 ай, $200 ай. лекин паго ё рӯзи дигараш меому мегӯм мақсад бародар савдомон нашид, ё ки ман ягон мошини арзонтар ёфтам, ё ман мошини тура намегирам. анами ҳолатда мо ҳақ надорем ки ҳамун залоги гирифтагира дигар ба соҳибаш бар нагардонем. мо залога пас мегардонем, дар дасташ метиҳем. агар ягон зиёне шида бошад, мақсад ҳаққи стоянка мегем ё ягон роҳида бензин сарф карда бошем, аммо ҳаққи ҳамунҳоро мегирему, ҳамун зарарҳое ки дар ҳамин ягон рӯзе ки оварда бошад. вале ӯ залоги гирифтагӣ барои мо ҳалол нест. ӯ залога бояд пас бигардонем, ба соҳибаш бидиҳем. дигар савол кард, гуфтааст момагӣ дар ислом ҳаст? момагиш, яъне момагиш мисле ки ина бринҷу чой мегад инҷо овардаасту ана мурғи сиёҳ мебурдай мекуштаю, ҳар мо мақсад ҳамин кӯдака мебурдай назди ҳамун момашда ки ҳамун бринҷ будаасту, чой будаасту, мисоли ҳам мурғи сиёҳ мебурдаю. агар ҳамин корҳоро ки накунӣ, мақсад ана ҳамин кӯдак норасӣ таваллуд мешавад. гуфтам хеле оё ҳаминҳо дар ислом ҳаст? Не хоҳарои азиз, ин чиз дар ислом нест. ин чиза ба ислом нисбат ҳам доданам дар кор нест. хоб момагӣ агар ҳамун вақти зоидани ҳамун бигем модар, яъне зане ки ҳамуро мезоёна, анамро агар ҳамчун мома гӯяну ва ҳамуро ягон хизмате кунанд, агар хай ин шакл чизи маъмулие, дигар бар ҳама маълум ай. ва агар хуча мома ҳам ки гӯя майлаш, барое ки дар ҳамун мақсад ҳолати вазбинӣ иштирок дошт. лекин ие ки мо чой барему, мурғи сиёҳ барем бикушаву то ки и фарзанд мисол ҳамун 9 моҳу 9 рӯза пур кунад, агар ин корҳоро накунем, ана ин норасӣ таваллуд мешавад, инҳо да гунаҳгор мешем. ана ҳамун саволе ки дар ибтидо гуфтам, ана ҳаминам аз хурофот холӣ нест. шумо донед ки ҳама дар яди қудрати илоҳӣ аст. худо ҳаст ки ӯро норасӣ мекунад, худо ҳаст ки ӯро пурра мекунад, худо ҳаст ки ӯро шуморо тамоман наметавад. барои ҳамин инҳо дар ислом як чизи зиёдатиянд. фикр мекунам ки дигар ҳамин содагиҳо бояд вақтш гузашта бошад. то ҳозира мардум ҳозиранд ба ҳамун фолбинҳову ба ҳамун ҷодугарову бо ҳамин нафарҳое ки китоб мекушояну дигар то ҳозира бовар доред. чаро ин қадар шумо мақсад содаен? чаро ин қадар шумо гапа гӯш намекунед?